صاحب اقبال مصاحب دولت پیروانی پیشوای ملت. روزی 30 ایون همچون روز ҷавонони ӯзбекистон ҷашн гирифта мешавад. ба ин муносибат як гурӯҳ ҷавонони фаъол аз шаҳри Турсунзода ва ноҳияи Шаҳринав ва шаҳри Ҳисор ба ноҳияи Сариосиёи ҷумҳурии Ӯзбекистон рафтанд. дар ин гурӯҳи меҳмонон наздики 30 нафар аҳли фарҳанги Турсунзода шаҳр таҳти роҳбарии мудири шӯъбаи фарҳанги назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода шаҳзод Бердиев шомил буданд. меҳмононро роҳбарияти мақомоти ҳокимияти давлатии Сариосиё ва гурӯҳи фаъолҷавонони ин ноҳия пазироӣ карданд. меҳмонон аз мавзеъҳои тарихии ноҳияи Сариосиё хусусан мавзеи шаршараи сангдара боздид ба амал оварданд. давлат ва ҷавонон ҳастам, сокини шаҳри Турсунзода. имрӯз сафари сайёҳии ҷавонони ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳамсоякишварамон яъне ҷумҳурии Ӯзбекистон сафар кардем ва мардуми ӯзбек моро бо як шукӯҳу шаҳомат ҷашн гирифтанд, пешвоз гирифтанд ки ин боиси ифтихори ҳардуи мо сокинон мебошад. имрӯз моро ба як табиати бениҳоят зебои шаҳри ҷумҳурии Ӯзбекистон оварда ки мо аз он хело хушҳол ҳастем ва мехоҳем ки дӯстии ҷавонони ҷумҳурӣ ва ҷавонони Тоҷикистон доимо поянда бод. Ҷумъа ва майрам Сариосиёи tumani yoshlar ittifoqida yoshlarni kasb hunarga yo'naltirish va tadbirkorligini rivojlantirish yo'nalishi yetakchisi bo'laman. Ertangi kun, ya'ni 30-iyun yoshlar kuniga biz qo'shni davlat, ya'ni Tojikiston davlatidan o'zimiz teng yoshlarni taklif qildik. Biz mana ziyoratgohimiz bo'lgan Sangardakka taklif qildik. Bunday ajoyib yurtlarda yoshlarimizni qanday imkoniyatlari bor, biz mana shunday o'zimizni faxrimiz hisoblangan joylarga yoshlarimizni taklif qilib, biz nima desam, o'zimizning qanday imkoniyatlarga ega ekanligimizni boshqa nimalardan chaqirib, imkoniyatlarimiz qanday kengligini biz yoshlarga prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan qaratilayotgan e'tiborlar barchasini tengdoshlarimiz bilan baham ko'ryapmiz. мавзеъҳои зебоманзари ноҳияи Сариосиё мақбули меҳмонони тоҷикистонӣ гардид. ҳамчунин дар ин сафар гурӯҳи фаъолҷавонони шаҳри Турсунзода бо ҷавонони Сариосиё робитаи зичи дӯстӣ пайдо карданд. мо ҷавонон хурсанд ҳастем ки ҷавонони Тоҷикистон ба давлати ба ҷумҳурии Ӯзбекистони мо ташриф овардан ва ба ҷойҳои тарихии мо ташриф оварда аз ин ҷоҳо баҳраманд шуда гашта истоданд. барои ҳамин ба сарвари давлатамон бисёр ташаккур менамоем. аз ин ҷумла ба сарвари давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ташаккур менамоем ки ҷавонони Тоҷикистонро ба давлати мо равон карда истоданд. Biz Sariosiyo tuman kengash sardorlari barcha O'zbekiston yoshlarini 30-iyun yoshlar kuni munosabati bilan chin yurakdan muborakbod etamiz. Shuningdek, yoshlar kuni prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan qurultoyning 4-sessiyasi kuni 2017-yil 30-iyunda tashkil topdi. Shuningdek, biz Kamalak sardorlari hamda O'zbekiston yoshlar ittifoqi sardorlari bu tadbirni ko'tarinki kayfiyatda kutib olmoqdamiz. аҳли ҳунари шаҳри Турсунзода дар се минтақаи ноҳияи Сариосиёи ҷумҳурии Ӯзбекистон барномаҳои ҷолиби консертиашонро пешкаш сохтанд.
фарҳангчиёни ӯзбекистонӣ ҳам таронахонӣ карда рӯзи ҷавонони ӯзбекистонро бо шукӯҳу шавмати хоса таҷлил намуданд.